ассалому алейкум бародару хуару подписчикои ютуб. Якум ами видео тохи тамошо кунед, лайк бимонед. И рекламаи бесплатная. Ами молодежь да, ма зиндаги мекунем ами ҷода як бародар карочи бекорай. Ай ман хоҳиш карда ӯ мара медонад, мегӯяд ки Руслан братко ами як история бикун ки ами душанбе ягон чи кори сабук бошад. Ма миёна маюбай наметонам ягон кори сабук агар бошад ами як рекламаш ки мошад ягон бародар ами душанбеда бошад номерои хича менависад туман давайда бите ина бародаро як ёрдам бикунед ама каса ами брати мусулмон ай тоҷикистон як дастгирӣ вайра бикунем. ягон чи намешад. ина ман вайра реклама кардем мисоле ки як ёрдам кардем. ай ман ягон чи кам намешавад. ягон чи так што биё ама каса як бародара як ёрдам мекунем. так што худованд бо бисёртар мода мекард. ба худо кори хайра мекунӣ одамизод ягон мисоле айти ягон вақт хурсанд намешад, но дар пеши худованд мо ҳама вақт якум ҷоем. так што бародарои мусулмон биё ама бародарои мусулмон биё ама каса ба ҳамдигар ёрдам кунем. мо ба ҳамин дунё ба ҳамдигар дар корем. касе ки ҷои кор дорад номерои хичона бинависед то ки ман ба мо бародар битиям. хонаобод бошем, дар куҷое бошем, дар панои олло бошем, барори кор ба падару модар ҳама вақт зинда бошем. ҳамин видеора дастгирӣ кунед, лайк бимонед, комментарҳои хушрӯ бинависед. Руслан хик ҳама вақт шумо қатед.